навбатпойҳои тӯлонӣ дар назди бонкҳои шаҳри Душанбе чанд рӯз ба ин тараф кам намешавад. бештари банкоматҳо дар кишвар пул надоранд. бинобар ин сокинон маҷбуранд ки барои гирифтани пул аз кортҳо ва ё маблағе ки аз Русия фиристода шудааст ба бонкҳо бираванд. Россия фиристодан гирифта наметавонем. дуюм рӯз рафтем банкоматҳода пул набуд, омадем ҳамҷа мехоҳем пул гирифт. мегӯянд ки пул нест, каса медем ки пул нест, мега бе пул ҷои судагиан халқу хир шаҳри ваҳдат ҷамъ кишрат бисёр тан шаҳрда камтар омадем ки ҷа авҷаш бата. намояндагони бонкҳо камбуди маблағро ба мушкилоти техникӣ рабт медиҳанд ва иддао доранд ки барои зуд пур кардани банкоматҳо дасташон кӯтоҳӣ мекунад. ба қавли иқтисодшинос ҳоҷи муҳаммад умаров, норасоии маблағ воқеан ҳам ҷой дорад, чунки Бонки Миллии Тоҷикистон аз барориши сомонии иловагӣ метарсад. пули маҳаллӣ бинобар буҳроне ки баъд аз ҳамлаи Русия ба Украина ба вуҷуд омадааст, дар ҳолати осебпазир қарор дорад. бинобар ин ҳукуматдорон барои кам кардани муомилоти пул кӯшиш мекунанд ки таворрумро паст кунанд. мутобиқ ба пули русии иловагӣ ки ба муомилот ворид мешавад, бояд сомонӣ нашр кард, вале мақомдорон аз таворрум хаф доранд. умаров меафзояд, дар Тоҷикистон талабот ба пули нақд маъмулан зиёд аст, зеро то кунун миёни сокинон фарҳанги истифодаи корти бонкӣ роиҷ нест ва ниҳодҳои молӣ ба мисли кишварҳои дигар мардумро ба пардохтҳои ғайринақдӣ ҳавасманд намекунанд.